салом бинандагони азизу гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи таҳлилии мавзӯи рӯз аст. Ин лаҳза манзури шумо. Дар ин барнома вобаста ба раванди ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар давраи чоруми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар соли 2025 суҳбате дорем бо котиби матбуоти Маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимҷон Юсупов. Шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Ташаккур ба шумо. Саломат бошед. Табре ки маълум аст, аз 29 октябр давраи чаҳоруми ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ оғоз гардид. Хуб, мегуфтед ки киҳо ҳуқуқи дар ин давра аз қайд гузаштанро доранд? Тавре ки ҳамагон огаҳӣ доранд, давраи чоруми ба қайдгирӣ барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ҷиҳати дохил шудан ба гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавӣ аз 29 октябр оғоз гардид ва ин марҳила то 28 ноябри соли равон идома хоҳад ёфт. Ва дар ин давра довталабони ҳуқуқи иштирок карданро доранд ки дар давраҳои якум, дуюм, сеюм ва дар тақсимотҳои асосӣ, тақсимоти такрорӣ ва тақсимоти такрорӣ иловагии ин давраҳо аз рӯи ягон комбинатсияи ихтисосҳои интихоб кардаашон комёб нагардиданд ва довталабоне ки дар ин давраҳо дар фурсатҳои муайяншуда бо сабаби дар адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ будан, дар муҳоҷират будан, бо сабаби бемор будан ва ё дигар сабабҳое ки ба худашон маълум аст, фурсатҳои ба қайд гириро аз даст додану имкони ба қайд гирифтанро надоштанд, ҳуқуқ доранд ки то 28 ноябр ба яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ омода аз қайд бигузаранд. Нуқтаи асосӣ ва муҳими дигар ҳам ин аст ки дар ин давра танҳо довталабони ҳуқуқи аз қайд гузаштанро доранд ки дорои зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 мебошанд. Яъне дар ин давра ки таҳсил дар гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавӣ ба роҳ монда мешавад, довталабоне ки хатмкунандаи синфи 9 ҳастанд, ҳуқуқи иштирок дар ин давраро надоранд. бисёр имкони хуб аст албатта ба он нафароне ки вақтро аз даст доданд. Ташаккур. Мегуфтед ки дар ин давраи ба қайдгирӣ барои хоҳишмандону алоқамандони низом чанд нуқтаи ба қайдгирӣ фаъол карда шудааст ва то ин давра чанд нафар довталаб аз қайд гузаштаанд? хуб бубинед, марказ барои ба қайдгирии довталабон ва ҷалби бештари довталабону алоқамандони низом ба донишандозиву илмомӯзӣ дар 8 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла шаҳри Душанбе, шаҳри Хорух, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакент, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохтар ва ноҳияҳои Данғара ва Рашт нуқтаҳои ба қайдгириро роҳандозӣ намуда тибқи тартиб рӯйхати ин нуқтаҳои ба қайдгирӣ дар сомонаи марказ ҷойгир карда шуданд. Ва тибқи оморе ки то имрӯз дар даст ҳаст, то санаи 20 ноябри соли равон дар тамоми нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 1117 нафар довталаб аз қайд гузаштанд ки ин омор нисбат ба соли 2024 181 нафар зиёд мебошад. Яъне то ҳамин давраи соли гузашта дар тамоми нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 936 нафар довталаб аз қайд гузашта буданд. Яъне имсол шумораи довталабон ва шумораи хоҳишмандони дохилшавӣ ба гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавӣ афзуда аст. Яъне як фоли нек аст ки ҷавонон, наврасон ва умуман хоҳишмандони низом майли донишандозӣ ва илмомӯзиро доранд. Хуб, бояд таъкид намуд ки ба қайдгирӣ то 28 ноябри соли равон идома меёбад. довталабоне ки то ҳол аз қайд нагузаштанд имкон доранд ки ба яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурии худ ҳозир шаванд, аз қайд бигузаранд. Ва як нуқтаи муҳими дигар ҳам ин аст ки довталабоне ки дар ин давра аз қайд гузаштанд, аз оғози ба қайдгирӣ то ин лаҳзаҳо аз қайд гузаштанд ва хоҳиши ивази ихтисосҳояшонро доранд, онҳо низ ҳуқуқ доранд ки бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои лозима ба нуқтаҳои ба қайдгирие ки қаблан аз қайд гузашта буданд ҳозир шаванд ва ихтисосҳои худашонро иваз намоянд. Чунки дар миён мешавад баъзе довталабоне ки ихтисосҳоро интихоб менамоянд бемашварати устодон ва падару модар, баъдам пушаймон ҳам мешаванд ва омада хоҳиши аз нав аз қайд гузаштану ивази ихтисосҳояшонро доранд ва ин фурсат як фурсати муносиб аст барои чунин довталабоне ки хоҳиши ивази гурӯҳи ихтисосҳои интихоб намудаашонро доранд. онҳо имкон доранд ки танҳо бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои лозима ба нуқтаи ба қайдгирие ки қаблан аз қайд гузашта буданд, яъне аз 29 октябр то ҳамин давра рафта муроҷиат намуда аз нав аз қайд бигузаранд. барои довталабоне ки дар давраи чоруми ба қайдгирӣ сабти ном карда буданд, кабинетҳои инфиродӣ яъне кушода мешаванд?
хуб бубинед ба ҳар як довталабе ки чи дар давраи якум чи дар давраи дуюм дар давраи сеюм ва давраи чаҳорум аз қайд мегузаранд, аз қайд гузаштан ва аз қайд мегузаранд, кабинетҳои инфиродӣ баъд аз қайд гузаштанашон то бегоҳ фаъол карда мешавад. яъне барои ҳар як довталабе ки аз қайд мегузарад кабинетҳои инфиродӣ фаъол карда мешаванд. ва баъд аз фаъол кардани кабинети инфиродӣ ба ҳар як довталабе ки дар ин давраҳо аз қайд гузаштанд ва ё аз қайд мегузаранд смс паёмак равон карда мешавад ки кабинети инфиродии шумо фаъол гардид. ва чун кабинети инфиродӣ сарчашмаи маълумот барои ҳар як довталаб шуморида мешавад, дар ин кабинетҳои инфиродӣ маълумотҳои мушаххасу дақиқ вобаста ба ҳар як марҳилаи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба довталабон гузошта мешавад. ва барои мисол дар кабинети инфиродӣ ҳар як довталаб маълумоти шахсиро гузошта мешавад, рӯйхати комбинатсияи ихтисосҳои интихобнамудаи довталаб гузошта мешавад, ҷадвали баргузории имтиҳонҳо, нусхаи даъватномаи довталаб гузошта мешавад. баъд аз баргузории имтиҳонҳо нусхаи варақаи ҷавобҳои довталаб дар кабинети инфиродӣ гузошта мешавад. балҳои ки довталаб аз имтиҳонҳои тахассусӣ ба даст меоварад низ дар кабинети инфиродӣ гузошта мешавад. инчунин дар кабинети инфиродӣ натиҷаи имтиҳонҳо, натиҷаи тақсимоти асосӣ, тақсимоти такрорӣ ва такрории иловагӣ ва балҳои довталабоне ки ба гурӯҳи имтиёздорон шомил мешаванд тибқи қарори ҳукумат, балҳои онҳо низ дар кабинети инфиродӣ ҷойгир карда мешавад. ва довталабон имкон доранд ки барои гирифтани маълумоти мушаххасу дақиқ аз кабинети инфиродии худ ҳамчун як сарчашмаи боэътимоди маълумот истифода намоянд. яъне ҳар довталаб имкон дорад ки аз кабинети инфиродии худ маълумотҳои барои худ даркориро дастрас намояд. имтиҳонҳои даври чорум кай баргузор мегардад ва натиҷаи имтиҳону тақсимот дар ин давра кай эълон карда мешавад? хуб тибқи тартиби баргузории имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ имтиҳонҳои давраи чорум санаи 7 декабри соли равон баргузор карда хоҳад шуд ва натиҷаи имтиҳонҳо бошад санаи 11 декабри соли равон эълон карда мешавад. инчунин натиҷаи тақсимоти асосии довталабон барои давраи чорум бошад санаи 14 декабри соли равон эълон карда мешавад. дар ин бора барои ҳар як довталабе ки дар ин давра аз қайд гузаштанд имтиҳонҳоро супориданд ва сабти ном намуданд, тариқи кабинетҳои инфиродии маълумоти муфассал ва тариқи хизматрасонии ирсоли паёмак смси мухтасар ба ҳар як довталаб равон карда мешавад ва аз довталабон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоме ки аз қайд мегузаранд рақамҳоеро пешниҳод намоянд ки рақамҳои онҳо фаъол бошад. як мушкилоти муҳим дар ҳамин масъала ҳамин аст ки ба ҳуҷраи қабули шаҳрвандони маркази миллии теҳсили назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат менамоянд вобаста ба дастрас накардани смс паёмакҳо ва довталабон бояд огоҳ бошанд ки ҳангоме ки телефонҳои онҳо хомӯш аст, онҳо смсро қабул карда наметавонанд. аз ҳамин лиҳоз хоҳиш карда мешавад ки ҳар як довталабе ки аз ҳамин давра аз қайд мегузарад телефонҳои мобилии худро фаъол монад ва кабинетҳои инфиродии худро саривақт тибқи тартибе ки маркази миллии тестӣ муайян намудааст фаъол намоянд. фаъол набудани телефони мобилӣ низ метавонад монеъҳоро иҷод созад. фаъол набуданаш яъне метавонад ки довталаб смс паёмак дастрас нанамояд. оё дар ин даври имтиҳонҳо низ ба довталабон ҳуқуқи пешниҳоди аризаи апеллясионӣ дода мешавад? агар довталаб чунин ҳуқуқро дошта бошад, тартиби пешниҳоди чунин ариза чӣ гуна бояд бошад? хуб бубинед, дар ҳар як даврае ки маркази миллии теҳсили назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ ва баргузор менамояд, довталабон дар ҳар як давраҳо ҳуқуқи пешниҳоди аризаи апеллясиониро дар ду маврид доранд. масалан вақте ки мавриди аввал амин аст ки довталаб дар синфхонаи имтиҳонсупорӣ яъне дар маркази имтиҳонӣ ҳаст, мушоҳида менамояд ки тартиби баргузории имтиҳон аз ҷониби довталабе, аз ҷониби маъмури имтиҳон ва ё аз ҷониби масъулон халалдор карда мешавад, ҳуқуқ дорад ки аз маркази имтиҳонӣ берун баромада аризаи апеллясиониро ба масъулин пешниҳод намояд. ин мавриди аввал аст албатта. ва мавриди дуюм ҳамин аст ки вақте ки натиҷаи имтиҳонҳо эълон карда мешаванд, довталаб мебинад ки ва воқеан мутмаин ҳам ҳаст ки холҳои ба дастовардаи ӯ кам ҳисоб карда шуданд, агар мутмаин бошад ва далели қонеъкунанда пешниҳод карда тавонад ки холҳои ба дастовардаи ӯ кам ҳисоб карда шуданд, дар муддати 3 рӯз ба унвони маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ин давраҳо марказҳои иттилоърасонӣ
дар шаҳри Душанбе, шаҳри Хору, Хуҷам, Панҷакент, Бохтар, Кӯлоб ва ноҳияҳои Данғара ва Рашт нуқтаҳои иттилоърасонӣ фаъол карда мешаванд. Албатта метавонанд ки ба ин нуқтаҳои иттилоърасонӣ саривақт баъд аз эълони натиҷаҳо муроҷиат намуда аризаи апеллятсионӣ бо пешниҳоди далелҳои қонеъкунанда ариза пешниҳод намоянд ва комиссияи апеллятсионӣ ин аризаҳои довталабонро баррасӣ менамояд, дар доираи талабот ва тартиби баргузории имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аризаи ҳар як довталаб тибқи тартиб муайян намуда баррасӣ карда шуда ба онҳо ҷавоби хатӣ низ равон карда мешавад. барои ҳозиршавии довталабони дар озмуни тақсимоти асосӣ комёбшаванда ба муассисаҳои таълимӣ муҳлат муқаррар карда мешавад? бале, бубинед, барои ҳозир шудани ҳар як довталабе ки дар ин давра аз қайд мегузаранд, сабти ном менамоянд, имтиҳонҳоро месупоранд ва аз рӯи комбинатсияи ихтисосҳои интихоб намудаашон комёб мегарданд, муҳлатҳои муайян тибқи тартиб муайян шудааст. яъне эълони натиҷаҳои тақсимоти асосии давраи чорум 14 декабр муқаррар шудааст ва довталабоне ки аз натиҷаи тақсимоти асосӣ огаҳ мешаванд, бояд онҳоро зарур аст ки бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ тибқи талаботи муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз рӯи интихобҳояшон ба ин муассисаҳо комёб мегарданд, бояд ҳуҷҷатҳоро саривақт аз 14 декабр то 22 декабр ҳуҷҷатҳоро бояд пурра ҷамъоварӣ карда ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбие ки аз рӯи интихобашон комёб гардиданд бурда супоранд. як мушкилоти асосӣ дар ҳамин раванд ҳаст ки довталабон комёб мегарданд аз рӯи интихобҳояшон, рӯзҳои охири ҳуҷҷатсупориро интизор мешаванд ва дар ин рӯзҳои охир серборӣ мешавад. довталабон якбора бурда ҳуҷҷат пешниҳод менамоянд ва муассисаҳо низ то андозаи имкони қабули ҳамаи довталабонро дар як рӯз албатта ки надоранд. аз ҳамин лиҳоз аз довталабон хоҳиш карда мешавад ки вақте ки аз натиҷаи тақсимоти худ огаҳ мегарданд ки аз рӯи кадом интихобашон комёб гардиданд, бояд саривақт ҳуҷҷатҳои худро бурда ба муассисаҳои таълимӣ бисупоранд. чунки мушкилоти асосӣ ҳамин аст ки довталаб вақте ки аз рӯи интихобҳояш комёб мегардаду саривақт ҳуҷҷат пешниҳод наменамояд, муассисаҳои таълимӣ ҷойҳои ин довталабонро ҳамчун ҷойи довталаби ҳозир нашуда дубора ба марказ пешниҳод менамоянд ва тибқи тартиб баргузории тақсимотҳои такрорӣ ва такрории иловагӣ марказ ин ҷойҳои холиро дар озмунҳои баъдӣ пешниҳод менамояд ва довталабоне ки дар давраҳои асосӣ комёб нагардиданд ҳуқуқи интихоби ҷойҳои холиро доранд ва хоҳиш карда мешавад аз ҳар як довталабе ки вақте онҳо комёб мегарданд, саривақт ҳуҷҷатҳоро намесупоранд, ҳадди ақал тариқи намояндаи қонунии худ бояд муассисаро огоҳ созанд ки мушкилот доранд ва ё чанд рӯз баъд оварда месупоранд ҳуҷҷатҳояшонро. дар умум бояд довталабон огоҳ бошанд ки саривақт супоридани ҳуҷҷатҳо ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнае ки аз рӯи интихобашон комёб гардиданд ҳатмӣ ва зарурӣ дониста мешавад. чунки агар ҳуҷҷатҳоро саривақт насупоранд, аз имконе ки ба онҳо даст додааст маҳрум мегарданд. довталабоне ки дар даври чорум ширкат меварзанд интихоби васеъ доранд, яъне дар дилхо донишгоҳу донишкадаҳо метавонанд ҳуҷҷатҳои худро супоранд? хуб бубинед, дар ин давра довталабон ихтисосҳоиро ҳуқуқи интихоб кардан доранд ки дар доираи нақшаи қабул ҷойҳои холӣ доранд. яъне дар ин давраи чорум ҳамаи гурӯҳи ихтисосҳо пешниҳод карда намешавад. танҳо гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавӣ ки тибқи нақшаи қабул ҷойҳои холӣ доранд. яъне давраи чорум мисли давраҳои якуму дуюм интихоби васеъ ба довталабон дода намешавад. яъне доираи интихоб дар давраи чорум то андозае маҳдуд карда шудааст, чунки нақшаи қабули баъзе ихтисосҳо ва донишгоҳҳо аллакай пур мебошад. яъне ин маълумотҳоро онҳо метавонанд аз сомонаи марказ бигиранд. бисёр хуб. тавсияи шумо ба довталабону алоқамандони низом вобаста ба тартиби дурусти интихоби касбу ихтисос ва умуман омодагӣ ба имтиҳонҳои даври чорум? ба ҳар як довталаб дар умум тамоми алоқамандону хоҳишмандони низом тавсия дода мешавад ки барои дуруст интихоб кардани касбу ихтисос аз тавсияи падару модарон, устодон ва донандагони низом истифода намоянд. яъне волидони худро огоҳ созанд аз интихобҳои кардаашон. чунки як мушкилоти асосӣ аст ки довталабон ихтисосҳоро интихоб менамоянд, аз рӯи интихобҳояшон комёб мегарданд ва баъдан бо баъзе сабабҳо ки ихтисосҳо ба онҳо мувофиқ набуд, ин соҳа барои онҳо нест,
таҳсилро идома намедиҳанд ва ин боис мегардад ки рӯҳияи довталаб шикаста шавад ва ин боис мегардад ки довталаб аз идомаи таҳсил даст бикашад. Аз ҳамин лиҳоз аз ҳар як довталабе ки дар ин давраҳо аз қайд мегузарад бахусус барои дохил шудан ба гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавӣ хоҳиш карда мешавад ки ихтисосҳое ки интихоб менамоянд аз рӯи ҳавову ҳавас не аз рӯи заковат, қобилият ва огоҳона ихтисосҳоро интихоб намоянд, то ки ба мушкилотҳои дигар дучор нашаванд. Ва ба тамоми довталабон ва хоҳишмандону алоқамандони низом тавсия дода мешавад ки барои ба қайдгирӣ ва аз нав аз қайд гузаштан дар давраи чоруми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ рӯзҳои ба шумор мондааст, яъне то 28 ноябри соли равон рӯзҳои андак мондааст. довталабоне ки хоҳиши таҳсил дар гурӯҳи ихтисосҳои ғоибона ва фосилавиро доранд имкон доранд ки дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ муайян ки рӯйхати онҳо дар сомонаи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври муфассал гузошта шудааст истифода намоянд, кабинетҳои инфиродии худро саривақт фаъол намоянд, бо марказ дар робита бошанд, дар сурати пайдо шудани мушкилот ба рақамҳои 224 53 68 ва 224 53 73 тамос бигиранд ва маълумоте ки барои онҳо норӯшан аст, мушкилоте ки ҷой дорад муроҷиат намуда вобаста ба ҳар як давра ва раванди имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ маълумоти мушаххасу дақиқ бигиранд. ташаккури зиёд. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо котиби матбуотии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимҷон Юсупов вобаста ба раванди ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар давраи чоруми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар соли 2025. Шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барнома ва ташаккур мекунем барои маълумотҳои заруриро пешниҳод намудан ба бинандагони мо. бинандагони азиз, бо шумо хайру хуш мекунем то барномаҳои оянда. хайр.